салом ба мухлисони ҳамешагии барномаҳои шабакаи варзиш. чигуне ки дар моддаи 43 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон омадааст, ҳифзи ватан, ҳимояи манфиати давлат, таҳкими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиавии он вазифаи муқаддаси шаҳрванд аст. ҷавонони имрӯзаи кишвар инро дарк намуда имрӯз ба адои хизмати ҳарбӣ камар бастанд. бахшида ба 33-юмин солгарди рӯзи таъсиси қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар қисми ҳарбии 3502 қушунои дохилии Вазорати корҳои дохилӣ мусобиқаи варзишӣ баргузор мешавад ва мо ҳайати эҷодии барномаи варзиш дар артиш тасмим гирифтем ки ин мусобиқаро барои шумо инъикос кунем. пас пайгири мо бошед. дар артиш варзиш асоси омодагии ҷангии ҳар як сарбоз аст. машғул шудан ба он ҳолати ҷисмонии сарбозонро беҳтар намуда, онҳоро пурқувват, ҷасур ва дар ҳама шароитҳо устувор мегардонад. маҳз ба ҳамин хотир раёсати қушунҳои дохилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе тасмим гирифт ки дар миёни сарбозон аз рӯи намудҳои мухталифи варзиш аз қабили бандкашӣ, дастхобонӣ, гирбардорӣ, гузариш аз хатти монеаҳо, баскетбол ва тирпаронӣ мусобиқа баргузор кунад. маврид ба зикр аст ки дар мусобиқаи варзишие ки ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шуда буд, сарбозон аз қисмҳои ҳарбии 3502, 5453, 6592, 3503, 3505 ва дастаи раёсати қушунҳои дохилӣ ҳунари худро ба намоиш гузоштанд. нахустин мусобиқа миёни сарбозон ки анбӯҳи зиёди ҳомиёни ватанро ба ҳам овард аз рӯи намуди варзишии бандкашӣ буд ки дар он сарбозони қисмҳои ҳарбӣ ба гурӯҳҳо тақсим шуда қисми ҳарбии худро муаррифӣ намуданд. ногуфта намонад ки бандкашӣ ё худкашидани ресмон дар назари аввал машқи сода менамояд, аммо дар низоми омодагии ҳарбӣ он ба яке аз воситаҳои пурқуввати тарбияи ҷисм ва рӯҳияи сарбоз табдил ёфтааст. ҳангоме ки гурӯҳи сарбозон ресмони ғафсро бо тамоми қувва ба сӯи худ мекашанд, ин на танҳо рақобати нерӯ, балки озмоиши ирода, ҳамбастагӣ ва устувории онҳо низ мебошад. сарбозони қисмҳои ҳарбӣ ин омилҳоро ба хубӣ дарк намуда, дар вақтҳои холигии худ пайваста ба ин намуди варзиш машғул мешаванд. дар мусобиқаи бандкашӣ сарбозони дастаи раёсати қушунои дохилӣ нисбат ба дигар дастаҳо устувортар баромад намуда, дигар дастаҳоро мағлуб намуданду қаҳрамон гардиданд. имрӯз дар ҷузъу томҳои раёсати қушунҳои дохилӣ бахшида ба 33-солагии рӯзи қувваи мусаллаҳ мусобиқаҳои гуногун пешниҳод карда шуд, ки дар ин аз намуди мусобиқаҳо бандкашӣ, гилбардорӣ, дастхобкунӣ, волейбол, баскетбол ва ғайраҳо ба назар гирифта шуда раёсати қушунҳои дохилӣ дар байни
дастаҳои ҷузу томҳои раёсати хушунҳои дохилӣ, қисмҳои ҳарбӣ, раёсати хушунҳои дохилӣ, дастаи бандкашии раёсати хушунҳои дохилӣ ҷойи аввалро ишғол намуд. намуди дигари варзишие ки аз рӯи он сабқат гузашт дастхӯбонӣ байни сарбозону афсарон буд. дастхӯбонӣ ё худ қувваозмоии даст бо даст яке аз машқҳои қадимию маъмул дар муҳити ҳарбӣ ба шумор меравад, ки дар зоҳир як рақобати оддӣ менамояд, вале дар асл омезиши қувва ва иродаи сарбозро таҷассум мекунад. ҳангоме ки ду сарбоз рӯ ба рӯ нишаста панҷаҳои худро ба ҳам қулф мекунанд ва бо тамоми нерӯ мекашанд, дасти рақибро барои миз мефароранд. дар ин рақобат на танҳо сарбозон балки афсарон низ иштирок намуда зӯру тавони бозӯи худро нишон доданд. дар ин мусобиқа сарбози қисми ҳарбии 54-53 Мансур Шоазизов тавонист ки рақибони хешро мағлуб намуда ғалаба ба даст орад. имрӯз дар қисми ҳарбии 35 мусобиқа ба намуди армрестинг дастхӯбкунак гузашт. ман дар ин дастхӯбкунак ҷои аввалро ишғол кардам. аз рӯи намуди варзиши дастхӯбонӣ дар қисмҳои ҳарбӣ мусобиқаҳо ташкил шуд. ман дар қисмати зиёди онҳо рафта ширкат карда ҷойҳои намёнро ишғол кардам. сабқати дигаре ки дар ин мусобиқа баргузор гардид, ин гирбардорӣ буд. гирбардорӣ яке аз навъҳои варзише мебошад ки барои инкишофи қувва, нафасгирӣ ва мустаҳкамкунии мушакҳои китву бозу ва пушт пешбинӣ шудааст. дар ин мусобиқа ғолиб нафаре дониста мешавад ки аз ҳама бештар гирро боло мебардорад. дар ин мусобиқа сарбозон яке паси дигар қувваи худро санҷида нишон медоданд ки бозуи онҳо то ба кадом андоза боқувват аст. қисми хотирмони ин мусобиқа қуввасанҷӣ яке аз афсарон буд. ӯ ба сарбозони ҷавон нишон дод ки варзишгари асил ҳеҷ гоҳ пир намешавад. ин як дарс буд, дарси мардонагӣ ва боварӣ ба қувваю иродаи худ. имрӯз дар қисми ҳарбии 35 хушунҳои дохилӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба 33 солагии рӯзи таъсисёбии қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон мусобиқаҳои варзишӣ аз рӯи намудҳои гуногун баргузор гардид. ман низ имрӯз дар мусобиқаи имрӯза иштирок кардам. гирбардорӣ ин яке аз варзиши муҳим аст барои обутобӣ ёфтани мушакҳои бадан. сарбозони мо пайваста ба ҳамин қисми ҳарбӣ ба ҳамин намуди варзиш ва аз ҷумла ба варзишҳои гуногун машғуланд. дар майдони варзишӣ бошад мусобиқа аз намуди варзиши баскетбол ҷараён дошт. ногуфта намонад ки имрӯзҳо сафи сарбозоне ки ба ин намуди варзиш таваҷҷӯҳ доранд бештар мешавад, зеро баскетбол дар муҳити ҳарбӣ танҳо як бозии фароғатӣ нест, балки яке аз воситаҳои муҳими тарбияи ҷисмонӣ ва даставии сарбозон ба ҳисоб меравад. дар майдони баскетбол сарбозон на танҳо тӯбро ба ҳалқа меандозанд, балки ҳамоҳангӣ, суръати фикр, ҳисси ҳамкорӣ ва иродаи пирӯзиро низ парвариш мекунанд. ҳаракати пайваста, ҷаҳишҳои баланд, давидани босуръат ва мубориза барои тӯб бадани сарбозро дар ҳолати фаъол нигоҳ дошта, қобилияти кор дар шароити пуршиддатро меафзояд. дар қисмҳои ҳарбӣ баскетбол одатан ҳамчун қисми машқҳои ҷисмонӣ ё варзиши оммавӣ ташкил карда мешаванд. сарбозон ба дастаҳо ҷудо шуда дар майдони варзишӣ ё толори варзишӣ бозӣ мекунанд. сарбозони қисми ҳарбии 54-53 раёсати хушунҳои дохилӣ вазорати корҳои дохилӣ тавонистанд аз худ ҳунару маҳорати хуби баскетболбозӣ нишон диҳанду унвони қаҳрамониро ба даст оранд. дар қисми ҳарбии 35 хушунҳои дохила яке аз мусобиқаҳои баскетбол ташкил намуданд ки мо дар ин ҷо ҷои якумро ишғол намудем. хушбахтона аз он ҳастем ки дар чунин шароитҳо ба мо муайён менамоянд ки мо дар ин ҷо ҳам малакаи худро кушода намуда ба ҳамин намуди варзиш мисол дар ҷумҳурии тоҷикистон ки хело кам мебошад ҳаминро паҳн кунем.
гузаштан аз хатти монеаҳо яке аз машқҳои душвор барои сарбозон маҳсуб мешавад. ин машқ барои сарбоз танҳо як машқи оддии ҷисмонӣ нест, балки мактаби воқеии шаклгирии ҷисм ва рӯҳияи ҳарбист. ҳар қадам дар ин масир, ҳар ҷаҳиш аз болои хандақ, ҳарқ баромадан ба девори баланд ё хазидан зери сим сарбозро ба воқеияти саҳнаи ҷанг наздиктар мекунад. дар ҳамин роҳ бадан обутоб меёбад, нафас шукуртару устувортар мешавад, мушакҳо қавӣ мегарданд ва ирода мисли пӯлод сахт мешавад. сарбозе ки хатти монеаҳоро пайваста мегузарад, на танҳо нерӯи ҷисмонӣ ба даст меорад, балки тарсро мағлуб карда дар шароити фишор қарор гирифтан ва зуд қарор қабул карданро меомӯзад. худи хатти монеаҳо ба як саҳнаи тамрини ҷанг монанд аст. пеши роҳ девори амудии баланд меистад, ки онро бояд бо қувваи дасту пой фатҳ кард. баъд хандақи чуқуре пайдо мешавад, ки танҳо бо ҷаҳиши дақиқ паси сар мегардад. зинаҳои чӯбин, шабакаҳои ресмонӣ ва сатҳҳои моил сарбозро водор мекунанд, ки ҳамоҳангии ҳаракат ва тавозуни худро нигоҳ дорад. дар қисмати дигар зери симҳои кашидашуда бояд хазид, гӯё тирҳои душман аз болои сар мегузаранд. баъд нақб ё қубури танге меояд, ки дар торикӣ ва маҳдудият ҳаракат карданро меомӯзонад. роҳрави танг тавозуни баданро месанҷад. ҷаҳишҳои пайдарпай бошад, суръату чолокиро талаб мекунанд. баъзан ҳатто об, лой ё монеаҳои ҳаракаткунанда илова мешаванд, то шароит боз ҳам воқеитар гардад. аз рӯи ин машқ низ дастаҳои сарбозон бо ҳам нерӯсанҷӣ намуданду дар охир сарбозони қисми ҳарбии 3505 раёсати хушнуи дохилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе беҳтар баромад намуда, нисбат ба дигарон онро зудтар иҷро карданду ҳамчун дастаи беҳтарин дониста шуданд. اهل دل اهل کشور ایای مردمی آزادم این بر سرودم حرف شد رو به نیازی درودم شبایست از آنیان فر سرودم حرف شد رو به نیازی درودم شبایست از آنیان فر ای کشوری من ای سروری من ای کشوری من ای سروری من ای دوری من دورانی من ای بختی به پایانی من ای دوری من دورانی من ای بختی به پایانی من. پیش از همه من همچون افسر جوان تاکید میکنم که با جوانان تاجیکستان که آینده تاجیکستان دولت ملت در اختیار آنها می باشد آمده قرض شهروندی خود را ادا نموده خدمت مادر وطن را ادا کرده بعداً با دیگر کسب و کاری که انتخاب می‌نمایند را سپار گردند و پیش از همه در رفتی چاره‌بینی که در پیش ایستاده است تأسیس‌یابی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان که طول 33 سال را در بر میگیرد با دستگیری اساسگزار صلح و وحدت ملی سرفرمانده عالی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان که سعی کوشش این ابرمرد قدرت دولت بود که امروز ارتش جمهوری تاجیکستان به چنین یک شرایط خوب آورده رسانیده است.
барои баланд бардоштани рӯҳияи ватандӯстӣ дар ҷавонону наврасон дар байни кӯдакон низ мусобиқа баргузор гардид. Наврасон дар намуди варзишии гӯштини ҷудо бо ҳам нерӯсанҷӣ карданд. Ногуфта намонад, ки ташкили ин мусобиқаҳо ва шиносоии кӯдакон бо шарту шароитҳои имрӯзаи хизмати ҳарбӣ барои омода намудани ин насли наврас ҳамчун як варзишгар ва бедор кардани онҳо дар рӯҳияи ватандӯстӣ саҳми бағоят баландро дорост. Зеро ҷавонон ояндаи давлату миллат ба шумор мераванд. иштирокчиёни ин мусобиқа аз тарафи роҳбарияти қисми ҳарбии 3502 бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотирмон сарфароз гардонида шуданд. Мы сейчас находимся в 3502. Здесь много увлечений: футбол, баскетбол, купаться, полоса препятствий. Мы сегодня пришли с своими друзьями в мусобиқа по дзюдо. Кто здесь самый сильный? Я сегодня пришел, чтобы участвовать, и получил первое место. Мы благодарим Мухтараб Джануб Яли, что он открыл этот зал, чтобы мы могли хорошо потренироваться. Мы обещаем, что будем учиться на хорошие оценки и защищать свою родину. Мы поднимем наш флаг на другой государстве очень высоко. Таджикистан, Бапеш, Бапеш, Бапеш. имрӯз дар қисми ҳарбӣ 3502 шунои дохилӣ вазорати корҳои дохилӣ ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон мусобиқаҳои варзишӣ баргузор гардид. ман имрӯз аз гӯштин сабзавори ҷои аввал шудам. ман ба кӯдакон тавсия медиҳам, ки ба варзиш машғул шаванд. тирпаронӣ низ яке аз муҳимтарин машқҳои ҳарбӣ ба ҳисоб меравад. машқҳои тирпаронӣ дар низоми омодагии ҳарбӣ яке аз муҳимтарин унсурҳо ба шумор меравад, зеро маҳз дар ҳамин раванд сарбоз истифодаи силоҳ, дақиқи нишонгирӣ ва идоракунии худ дар шароити хатарро меомӯзад. барои сарбоз тирпаронӣ танҳо фишурдани қулланг нест, балки маҷмӯи маҳоратҳое аст, ки нафаскашӣ, тамаркуз, устувории бадан ва назорати эҳсосотро дар бар мегирад. ҳар тир ки ба нишон мерасад натиҷаи ҳамоҳангии чашм, даст ва фикр аст. тирпаронӣ сарбозонро барои истифодаи дурусти силоҳ, ҳадафгирӣ ва ҳифзи амният омода месозад. тирпаронӣ дар сарбоз сабру таҳаммул, бо диққат будан ва қарордиҳии сари вақтро инкишоф медиҳад. ин ришта на танҳо маҳорати ҷисмонӣ, балки омодагии равониро низ талаб мекунад. сарбозе ки дақиқ ва ором аст, метавонад тирро бехато ба ҳадаф расонад. сарбозон бояд бефармон тир наандозанд, қоидаҳои сардорро риоя кунанд ва дар пеш аз тирпаронӣ дастурро бо диққат гӯш кунанд. аз рӯи ин риштани сарбозон миёни ҳам рақобат карданд ва маҳорати худро дар ба нишон расонидани тир нишон доданд. сарбозони қисми ҳарбии 3505 аз рӯи ин ришта омури беҳтар нишон доданду ғолиб дониста шуданд. мо мехоҳем ки ба халқу ватани худ, хусусан ба сарфармондии олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон содиқона хизмат кунем ва содиқ бимонем. баъдан ман тамоми афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистонро ба 33-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон муборакбод мегӯям. варзиш дар артиш танҳо воситаи тарбияи ҷисмонӣ нест, балки пояи устувории рӯҳия, интизом ва омодагии ҷангии сарбозон ба шумор меравад. маҳз тавассути машқҳо, мусобиқаҳо ва бозиҳои даставӣ сарбоз нерӯи ҷисм, ирода ва эҳсоси ҳамбастагиро парвариш мекунад, то дар ҳар шароит омодаи ҳифз кардани ватан бошад.
варзиш дар муҳити ҳарбӣ рамзи саломатӣ, далерӣ ва рӯҳи шикастнопазири муҳофизони кишвар аст. дар арафаи таҷлили рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон мо ба ҳамаи хизматчиёни ҳарбӣ тансиҳатӣ, нерӯи матин ва рӯҳияи пирӯзиро таманно дорем. бигзор варзиш ҳамеша ҳамқадами хизмати онҳо бошад, то сарбозони ватан бо ҷисми обутобёфта ва иродаи қавӣ рисолати муқаддаси худ, ҳифзи сулҳу субот ва амнияти кишварро сарбаландона иҷро намоянд. سربازی شجاع با وفای وطنه، با هستی خش جان فدای وطنه، هرگز ننهد پای به خاکش ناکس، زیرا همه در حفظ و دفاع وطنه، هرگز ننهد پای به خاکش ناکس، زیرا همه در حفظ و دفاع وطنه. با وطنم بهشتی ارمانی منی، ای نعمتی حق قبله ایمانی منی، جان در رای حفظ تو فدا خواهم کرد، زیرا که تو میراث نیاگان منی، جان در رای حفظ تو فدا خواهم کرد، زیرا که تو میراث